Ассалому алейкум ба ҳама бародаро, ҳама каса як бор дига хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза бародаро 14 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуб, нархҳои дастрас, боваридону бародар, мошини дилхоҳтам ёвӣ. Нархҳои хуб дорем, мошинои беҳтарин дорем. Фақат бародар навора то охира тамошо кун, лайк зӯра фаромӯш накун. Ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. Имо WhatsApp ҳастай. Ба мо равон кунем ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои лайкҳо, барои дастгириҳо зинда ва сарбаланд бошед. Фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависем бародаро. Ва мо бошам мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурояд. Навора сар мекунем, ҳама каса рафтем. Opel Vectra B соли барориш 1998, объем мотор боша 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. Мошина мега кузуфаш, моторш, салонаш 100% камбудӣ надора. Мошин ҳуҷҷатош тамом шудагӣ срочно сум дар кораи фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Роғун бародаро қарор дорад ва нархша боша гуфтасай соҳибаш 22000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешава 164000 рубл. خریدار انیق باشفته مرحمت زنگ زنیم بیاین ای پیش با معامله‌دار ارزانم میکنیم شه. برای معلومات ایلاوی را به دست آوردن بر رقمی در روی اکران مراجعه کنید دوستان و معلوماتی پرا و انیق‌تر ای خدی صاحب ماشین دریافت کنید. Opel Astra F соли барориш 1994, кузуфи седан, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механика. мошина мега соҳибаш сасаниш созаи сабаби фурӯхтан дар Россия омадам ҳеҷ ка ҳеҷ намекунам, ҳамин хотир мефурӯшимаш. солаш 94 неки гуфта ҳамаша ай 97 кардагиам. срочно сум дар кораи фурӯхта мешава. айни ҳол бародарон мошин қарор дорад дар ноҳияи 5 ва нархша боша гуфтасай 19000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешава 142000 рубл. خریدار انیق باشفته مرحمت بیاین ای پیش با معامله‌دار ارزان میکنیم شه. برای معلومات ایلاوی را به دست آوردن برادرای ماشین خر بر رقم‌های در روی اکران دا مراجعه کنید و معلومات بیشتر از خود صاحب ماشین دریافت کنید. دایوون نکسیکا соли барориш 1996, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробкаш механика. мега мошин ҳолаташ хубай бародаро, соҳибаш хадавоиш балонош 70%, краскаш гуфтай навай, салонш кожай, краскаш ягонҷош харошидагӣ надора, пусидагирам надора. мошин срочно сум дар кораи фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Кулоб ва нархша боша гуфтасай 12000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешава 89000 рубл. خریدار انیق боша гуфтай марҳамат занг занем биёин ай пеш бо маслиҳат дора арзон мешава. برای معلوماتی پراونیق‌تر به دست آوردن بر رقم‌های در روی اکران مراجعه کنید و معلوماتی بیشتر برادرای خود صاحب ماشین دریافت کنید. Toyota Corolla соли барориш 2004 сол, мотор 1.3 литр, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш автоматай. мошинча гуфтай биқаги 10 литр мерези, як моҳ мегарди соҳибаш гуфтай дамҷа. ҳуҷҷатош нав ҳама ҷош кор мекунад, задагӣ пусидагӣ надора вабше. краскаш раднои хичай срочно сум дар кораи фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Бухтарай бародаро ва нархша боша гуфтасай 55000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешава 411000 рубл. خریدار انیق боша гуфтай марҳамат занг занен бо арзон мешава. خلاصا ماشین کم رسخود برادران میتونیم برای خریداری کردن بر رقم‌های در روی اکران دا مراجعه کنید و معلومات بیشتر از خود صاحب ماشین دریافت کنید. مرسدس بنز V124 соли барориш 1993, объем мотор бошад 2 литр, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробкаш автоматай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш фавран фурӯхта мешава. маълумоти бештар нависондагӣ нест. айни ҳол қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтасай соҳибаш 24000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешава 179000 рубл бародаро. خریدار انیق боша гуфтай марҳамат бо биёин ай пеш арзонам мекунем ша. алиш ҳам мешава гуфтай вариантҳо дошта бошед, марҳамат занг занем пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиб мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1998, кузуфи универсал, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша газ бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш дар ҳаминҷа ду балонош навай 7 моҳи дига ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешава.
айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нақша мегасоҳибаш 26 000 сомон ки бо рубли ҳозира мешава 194 000 рубл. Харидор аниқ бошад гуфтаи марҳамат занг занем биёен ай пеш бо муомила дора арзон мекунемша. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1996 мотор 1.8 литр сӯздишворӣ боша гази бензин коробкаш механика мошин гуфта состояниши хубай мотор коробка хадавои 100% камбуди нестай фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад ва соҳибаш нақша гуфтаиста 35 000 сомон бародаро ки бо рубли имрӯза гардонем 261 000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфта биёен ай пеш бо муомила дора арзонам мекунемша. барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин бародаро дарёфт кунед. Opel Vectra A соли барориш 1994 мотор 1.6 литр сӯздишворӣ боша газ бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мека 3 моҳигаи ҳуҷҷат дора фавран фурӯхта мешава сум дар кора. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ ва нақша боша гуфтаиста 21 000 сомон ки бо рубли имрӯза мешава бародаро 157 000 рубл. харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат зангзанӣ бо маълумоти бештара ба тариқи телефон метавон. барои маълумоти пурра ва аниқтар дӯстон рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. ВАЗ 2114 соли барориш 2006 сол мотор 1.6 литр сӯздишворӣ боша бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш 4 баллони нав дора д электропакет дора сентр замок фарок сенон мошина гуфтаи музикаш зурай самбуфер задагай хадавоишам зурай губкават шумка кадагай акклиматораш нав гуфтай салонш тоза мошин кандагӣ даридагӣ надора яксола ҳуҷҷат дора фавран фурӯхта мешава. танировкаш гуфтаи бародару будшидагай айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нақша боша гуфтаиста 20 000 сомон ки бо рубли ҳозира мешава 149 000 рубл. харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат зангзанӣ бо муомила дора. барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Иран Хондро Саман соли барориш 2008 сол мотор 1.8 литр сӯздишворӣ боша гази бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора яксола ҳуҷҷат дора 4 дар электропакета гуфта сигнализатсия дора кондитсионершам кор мекунад хадавоиш 80% баллоношам 80% фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нақша боша гуфтаиста 18 000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 134 000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат зангзанем бо муомила дора. барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Lacetti соли барориш 2004 сол мотор 1.6 литр сӯздишворӣ боша газ бензин коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш дар ҳамиҷа яксола ҳуҷҷат дора электропакет ҳам дора баллонош 90% фавран фурӯхта мешава. мошин камбуди нест фақат мешини ҳайш мекунӣ. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нақша боша гуфтаиста 24 000 сомон ки бо рубли ҳозира мешава 179 000 рубл бародаро. харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ВАЗ 2112 соли барориш 2003 сол мотор 1.6 литр сӯздишворӣ боша гази бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш гази бензинаш ҳардуш кор мекуна техасмоторш навай то 21/02/2023 ҳастай танировкаш то моҳи июлай кнопка қади мошин гуфтай поён болон мешава сурата маълумай магнитофон қади калонкош оригиналай самбуферам дора сроч насум дар курай фурӯхта мешава мошин. айни ҳол қарор дора мошин дар ноҳияи Исфара ва нақша боша гуфтаиста 30 000 сомон ки бо рубли ҳозира мешава 240 000 рубл бародаро. харидор аниқ боша гуфтай бо муомила дора арзон мешава. барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. Opel Astra G соли барориш 1998 мотор 1.6 литр сӯздишворӣ боша гази бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш салонаш тоза камбудӣ надора танировка яксола дора мошин гуфтай солаш 98 ранги 2003 кадагиашай губкават шумализатсия 4 та электропакет дора кондитсионер 100% кор мекуна
газу бензин ҳардуш кор мекунад, мошин вообще дуд намекунад, 100% мотор хатавои камбудӣ надорад. Сурож Насум дар кораи фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро ва нақша боша гуфтеса 47000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 351000 рубл мешавад. Харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занем бо арзон мешавад. Али Шамеша гуфта ба ягон Hyundai Avante болои суметам вариантҳо дошта бошем гуфта пешниҳод кунем. Барои маълумоти пурра ва аниқ рақамҳои соҳиби мошин бародаро дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1997, мотор 1.8 литр, сӯзишворӣ боша гази бензина, коробкаш автоматай. Мошин гуфтаи сарсияр нишсозаи камбудиес фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро ва нақша боша гуфтеса 36000 сомон ки бо рубли ҳозира гардонем 269000 рубл мешавад. Харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занед. Барои маълумоти пурра ва аниқ рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо бародарои мошинхар. ва дӯстони азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардед. зинда ва сарбаланд бошед. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошед худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.